ассалому алайкум дӯстони азизи гиромӣ, ҳамкорони азиз, марҳамат. закази навбатӣ, закази продуксияи компанияро бед мо бо шумо камтар абзор мекунем. Чӣ барои чия ёзи чия бисёртар одамо харидорӣ кардастанд. Хоб аз ҳама якум чиз аз витамино ва аз манихани чойҳои беҳтарин ба фикри ман сар мекунем. Ин чойҳоям беҳтарин чизанд. Хоб якум манамин барои зрения бисёриятон медонедон блубери гуфтаги черника актив ин 30 дона дорад дар дурнаш капсулаи хокаи анамин меваи черника ин барои зрения ҳозир ҳама компютерда телефонда 24 соат одамо ё ки корашона ё ки просто вақтшона мегузаронанд. Зрения дар охири оқибат агар ай аввала пешгирӣ накунем чӣ мешавад? Касал мешавад. Барои ҳамин зрения ки паст шуд гӯем ки уже ба духтур медава исусу медава. аз аввала эҳтиёт кунедтон марҳамат холи зрениятон паст нашуда беҳтарин чизай бисёриё уже медонанд истифода бурдагиян фоидаша дидагиян черникая обязательно истифода баретон. Хоб дар шумо ба беҳад чизи зураи иммунитети кӯдакоя мебардорад. Беҳад одамо бисёр амина истифода бурдагиян ҳамаашон даволниянд ду-се бор аллакай мехаранд. Ин мармеладни мишки хеле мишки мармеладни дар дурнаш примерно 60 дона дорад. Ин чӣ кор мекунад? Ин ҳамаи намуди хеле бисёри витаминоя дар худаш гирифтагия витамин С, витамин Е, цинк, витамин D3 дар таркибаш дорад. ҳалолай ширинай мармеладай барои ҳамин кӯдакҳо ина пушти кӯдакҳо намедавем худашон талош карда ёфта мехӯранд. Барои ҳамин обязательно гирифтатиятон калонсолоям хӯрад мешад. иштаҳоя зур мекунад, иммунитета зур мекунад. кӯдак ҳарчида касал шуда намегирад, актив намешавад, чаққон мешавад, фикркуниёш соз мешавад. барои ҳамин обязательно гирифтатиятон бе назначения врачам ина тият мешавад кӯдакода. детский сироп мана иммунна инам барои иммунитета инам витамин С, витамин B1, витамин B6 дорад дар таркибаш. ҳалол сертификат дорад. инам беҳтарин чиза ин сиропай бо маззаи дальше ин барои уже калонно витамин D3 бо K2 K2 витаминай ин ҳарду беҳад мощна кор мекунанд. ҳарду дута витамина қуш шуд ин уже беҳад зур кор мекунад. инам сертификати ҳалол дорад. витамин D3 айнан медонедон ки барои устухоно барои ҳамин иммунитет беҳад чизи зурай. мана ин ҳарфи K2 кардаги ин чӣ кор мекунад? ҳамин витамин D3 айнан барои устухоно бурдан ва ёрдам мекунад. барои ҳамин обязательно инам истифода барад мешавад. хоб инҷа ба парфюм васмои элемент ҳозир фақат майдаш биромадастай. бисёриё медонанд ҳозиранги гармиёда бӯи свежи дорад. ҳозиранги гармида хеле бӯи сладки вай нестай. имина ҳозиранги ба беҳтарин чиза майдакай катиқтон ҳама ҷо баред мешавад. каури ин уже женский парфюм инам ҳозиранги ба бӯи гулҳои фора мекунад. инам аҷоибай. дарши инҷа ба дезодоранто инам бисёр заказ кардагиян. ин дезодоранто серӯза эффект дорад. инам чизи беҳтарина. ин чӣ кор мекунад? ин просто арақкуния намегирад. ин айнан ана ҳамин гӯем ки сабабша нест мекунад, личения мекунад. плюсовой медонедон плюсовой ин уже личебния личения мекунад. ҳамин арақкунӣ кам мешава оста оста нест мекунад ҳамура пешша мегирад. барои ҳамин чизи беҳтаринаи марҳамат метавонедон ки ай ҳаминам истифода баретон.